Салому алейкум, бародарҳо. Дар 11 видео простой торговля мегузаронем, торговать мекунем, анализ мекунем, кӯшиш мекунем ягон сум кор кунем, плюс дабарем. Дар имрӯз бозорай дар валютаҳои OTC кор мекунем, валютаҳо OTC-ай, барои мо дар OTC кор мекунем. Хоб, биё сарш мекунем. 10 доллари ман сделка мекунам, 3 минути вақт, 3 минут сделка мекунам ва таймфрейми як минутада, як минутаро выбор кардагиам. Свечной графикай. Ҳозир як ситуация мекунем, валютаҳоро нигоҳ карда. Ситуация эҳсос биёрем, торговать мекунем. Сделка мекунем. Хоб, намешава, намешава ё. Ситуатсияи соз гуфтан дар корай. Ҳамин ситуатсия мешавад. Ана валютада синни боло сделка мекунем сразу же. Инҷа нигоҳ кунед, восходящий трендай, ҳар як минимум обновить шуда, минимум, ҳар як минимум ай пешина шуда баландтарай, болотар закрепить шудагиай, максимумам ҳамин хел ҳар кадомаш шиша шуда болотарай. Барои ҳамун синни боло сделка мекунем. И уровень ки расидай, и локальный уровенай, и там уровени бақувват нест, ира озод пробить мекунам. Ям хай откати камтарак мешавад, коррекция мешавад, но пробитьш мекунад и уровена озод. Барои ҳамун дар инҷа синни боло сделка мекунем. 100% бовар дорам, ки уровень пробить мешавад. Ай опыти худам мефаҳмам, ки итари ситуатсияда итари уровень пробить мешавад, беқуввата и уровень. Ҳам движениеро нигоҳ кунед, свечҳо ҳамаш калон калонай. Уверенный свечҳо синни болай, қувва баландай. Қувваи зиёд доранд, метавонанд пробить кунанд ҳамин уровена. Хоб, сделка кардем, ждатьш мекунем. Плюса гирифтем, я валютаро алиш мекунем ё дар ҳамин валюта сделка мекунем. Ҳозирашда фақат ждать мекунем. 3 минутай вақти сделкамон. Ним минути дига мондаи, бародаро. Чӣ хел мебинем, пробить кард нарха, уровень сопротивлениеро пробить кард. Ним минути дига монда, ҳозир плюс мешавад сделкамон. Плюс, плюс шид. Анализмон туғри баромад, бо ягон ситуатсия дига мекунем, валютаро нигоҳ карда, ситуатсияи соз биёбем, бо торговать мекунем. Сделка мекунем. Ана ҳамин валюта мешавад, ана ҳамин сделка мекунем, 3 минут, 10 доллар синни боло сделка мекунам. Ин уровенам ба фикри ман, ки пробить мешавад, барои ки нигоҳ кунед, ҳар як минимум обновить, синни боло обновить шуда, иша шуда болоай. Ҳамин уровень сопротивлениеда уже се бор расидай, и чорум дафъаша бояд ки пробитьш кунад, ба фикри ман. Ҳамин дафъаш резко омадагиай, достаточно резко омада, бояд, ман фикр мекунам, ки пробитьш мекунад. Ждать мекунем 3 минута. Мебинем, чӣ мешавад результатмо, результати анализ. На всякий случай 20 доллар мемонам барои догон истифода бурдан. Суммаи сделка 20 доллар тайёр мекунем. Нарх гаштак, 20 доллар ай уровень поддержка сделка мекунем, кривой уровень поддержка мегӯянд ира. Трендовый уровень поддержка мешавад. Унҷа сделка мекунем синни боло. 3 минути дига, 20 доллар синни боло сделка кардем. Мебинем, чӣ мешавад. Ждать мекунем. Плюс, итоги сделкамон плюс шид, бародаро, результат плюсовой. Суммаи сделкаро обратно 10 доллар мемонем, бо валюта мекунем, ситуатсияи соз мекунем, бо сделка мекунем. Ман ин валюта фикр мекунам, созаи сделка мекунам. Инҷа сини поён дар уровень поддержка расидагиай, барои ҳамин сини поён 10 доллар сделка мекунем. 3 минут мебинем, результаташ чӣ мешавад. Агар ай ситуация ута боварӣ надорам, агар минус шава, догон мегирем, догон мегирем, боз сделка мекунем, мебинем, чӣ мешавад. Ин уровень ута бақувват нестай, мумкин ки пробить нашава. Охе, ин уровень ута бақувват нестай, мумкин ки разворот нашава, инҷа пробитьш кунад. Барои ҳамин на всякий случай догон ҳастай, мебинем, чӣ мешавад. Хоб, ана инҷа, бародаро, 3 минути дига сини поён анами уровень сопротивления сделка мекунем. Уровень бақувваттарай, перекрытиеро ай ҳамиҷа мегирем, догона ай ҳамиҷа мегирем. Хоб, сделка кардем, 20 доллар сини поён ай сделка кардем. Мебинем, итогаш чӣ мешавад, результата мебинем. Ждать мекунем 3 минутака. Надеюсь, иш плюсай. Агар пробивать кунад ин уровенам, валютаро алиш мекунем. Минусай, последний секунда успеть накард, успеть накард. Последний секунда валютаро алиш мекунем, охирон перекрытиямона сделка мекунем. Итогаш чизе шава. Хоб, мини валютаро мебинем. Не, и соз нестай. Ин ситуация шуд, омада маъқул нестай, намекунем инҷа. Валютаро алиш мекунем. Дар ҳамин валюта догон омада, анами валюта мегирем, бародаро. Сини боло сделка мекунем, 2 минут мегирем вақти сделкара. Ман фикр мекунам, ки уровень ута бақувват нест, бояд пробить шавад. Барои ҳамин 2 минут мегирем, сини боло сделка мекунем. Бояд максимальный уровень, максимальный точкада бояд бираса. Ана ин уровене ки ҳаста, ана инҷа бояд бираса. Барои ҳамин 2 минут сини ҳамун боло мегирем, мебинем, результат чӣ мешавад. Инҷам восходящий трендай. Свечҳоро нигоҳ мекунем, достаточно свечҳои уверенныянд, свечҳои калонанд, сабзуро нигоҳ кунед. Ман фикр мекунам, ки движениеро давом медиҳад, сини боло меравад. Ин уровень бақувват нестай, баъд ликвидности асосӣ дар болоай, уровени болодагидай. Бояд то ҳамҷоя нарх бираса. Цели нарх ана ҳамунҷа, нияти рафтан ана ҳамунҷа, то ҳамунҷаро бирава, баъд мегарда. Мебинем, чӣ мешавад. Унҷа ликвидность дар ин уровеньда нарх мекаша. Магнитный зона гӯяй, нарха мекаша худаш тарафи худаш. Нарх тарафи ҳамон меравад. Мебинем, результаташ чӣ мешавад. Плюс, плюс шиди сделкамонам, бародарон. Торговляро хубтараш ба анҷом мерасонем. Се плюс гирифтем, 20 доллар зиёдтарак кор кардем. Фикр мекунам, бас. То сеюм догон омадем, камтар асабоам нитошид, басш мекунем торговляра. Торговляро ба ҳамин ба анҷом мерасонем, бародарон. Касе агар бихоҳад, ки ба сигналҳои ман кор кунад, ман телеграм канали хидмат дорам, метавонед бидроен, дар комментария мемонам ссылкаша. Бидроен, ман ҳар рӯз сигнал метавонам, соатҳои 19:45 ба вақти Тоҷикистон сигнал метавонем, метавонем бидроен, ба сигналҳои ман сделка карда кор кунед. Ҳар рӯз сигнал мешавад, аз рӯзи душанбе то ҷумъара. Ҳамин 5 рӯз дар як ҳафта сигнал метаҳем. Агар вақтам надошта бошам, кӯшиш мекунем, якта плюс ба сигналҳои ман бигирем. Ва ҳам, бародарон, ман условияи хидмат дорам, бонус танҳо барои подписчикои худмай. Касе агар ба ссылкаи ман регистрация кунад дар Pocket Option ва депозит кунад ва агар депозитша слив кард, ман 30 проценти пули слив кардагиша бармегардонам, аз счёти худам платить мекунам, 30 проценти пули минус кардаша, сливать кардагиша бармегардонам. Агар касе розӣ бошад ба ҳамин хел условияҳо, агар бихоҳем, ссылкаи личкама мемонам, личкада ссылка бинависед, ссылкаро метавонем регистрация карда пополнить кунед. Минус кардем, 30 проценти пули сливать кардагитонам ман бармегардонам. Саломат бошед.